ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳаравақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворо та охириша тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. инҳо аз ВАЗ 2106 сар шудагӣ то Toyota Corolla мебошад ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ биден. ҳамон мошинҳо ҳам қарор дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ нестед, то ҳозира обуна шава и дар видео лайка баҷиқа. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Leganza ки соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хӯросон. объём мотораш 1.8 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 14500 сомонӣ. ранги мошин сиёҳ мебошад. кузаш седан аст. мошина документош 7 моҳа сурок дорад. балонош почти навай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва ба канали мо обуна шиданро фаромӯш насозед и дар видео лайкро фаромӯш накунед. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм Toyota Ipson соли бароишаш 1997 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кӯллоб. объём мотораш 2.4 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передач автоматикай. нархи мошин 15000 сомонӣ ки боз агар ки харидори аниқ бошед, боз савдо кардан мешавад дар пеши мошин. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Hyundai Sonata соли бароишаш 2004 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.8 литр. сӯзишвориш бензинай, коробка передач механика. нархи мошин 28000 сомонӣ ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. салонаш кожаи сафед аст. мошина кондитсионераш 100% кор мекунад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. чорум Opel Caravan Простой соли бароишаш 1997 ки дар ҳолати нормални қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механика. нархи мошин 26000 сомонӣ. мошина мотор ходовоиш 100%. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. панҷум ВАЗ 2106 соли бароишаш 1986 аст. дар ҳолати нормални қарор дорад дар Панҷакент. объём мотораш 0.6 литр. сӯзишвориш бензин. коробка передач механика. нархи мошин 7000 сомонӣ. ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон. шашум Toyota Corolla соли бароишаш 2008 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.8 литр. сӯзишвориш бензин, коробка передач механика. нархи мошин 65000 сомонӣ. мошин Европа. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва ба канали мо обуна шиданро фаромӯш насозед и дар видео лайкро фаромӯш насозед. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳафтум Chevrolet Cruze соли бароишаш 2009 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр. сӯзишвориш бензин газай, коробка передач автоматика. нархи мошин 57500 сомонӣ. ранги мошин кабут аст. кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. Айвагона Южный Корейский. кондитсионераш 100% кор мекунад. плюс камера задни дорад.
ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум. ваз 2114 соли барояш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.6 литрай, сӯзишвориш бензинай, коробка передач механикай, нархи мошин 16500 сомония, ранги мошин сафед аст, кузаш хачибек. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум. Opel Duty соли барояш 1996 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар гисар. объём-мотораш 6.0 литрай, сӯзишвориш бензин газай, коробка передачаш механикай, нархи мошин 25000 сомония. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум. ваз 21099 соли барояш 1998 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.5 литрай, сӯзишвори бензин газай, коробка передач механикай, нархи мошин 7500 сомония ки мошин рангаш кабут аст, кузаш седан мебошад. мошин мотор карбюратор документ надоштае. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. ваз 2107 соли барояш 2005 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар 8. объём-мотораш 0.6 литрай, сӯзишвориш бензинай, коробка передач механикай, нархи мошин 12000 сомония, ранги мошин сирх аст, кузаш седан мебошад. мошин техосмотр надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Daewoo Lanos соли барояш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.5 литрай, сӯзишвори бензин газай, коробка передач механикай, нархи мошин 14000 сомония, ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 13. Nexi Daewoo соли барояш 1996 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри дар ваҳдат. объём-мотораш 1.5 литрай, сӯзишвориш бензин газай, коробка передач механикай, нархи мошин 11000 сомония, ранги мошин сафед мебошад, кузаш седан аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 14. Daewoo Tico соли барояш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Гулистон, Қайроқум. объём-мотораш 1.5 литрай, сӯзишвори бензин газай, коробка передач механикай, нархи мошин 12000 сомония. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15. ваз 2112 соли барояш 2006 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.8 литрай, сӯзишвори бензин газай, коробка передач механикай, нархи мошин 15000 сомония аст. мошина состояниш нормалния, документош то моҳи майя мебошад ки мотораш ай лада приёрай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.